ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи тиловатии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. طبق معلومات کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان داوم 7 سال اخیر زیاده از 6 میلیون نفر سیاحان به کشور ما تشریف آورده از منطقه‌های سیاحی تاجیکستان دیدن نمودند. امروز در مملکت در عموم 214 مهمانخانه برای قبول سیاحان داخلی و خارجی از جمله در پایتخت مملکت شهر دوشنبه بیش از 50 مهمانخانه آماده خدمت میباشد. اینچنین 34 هاستل و موتل، 52 آسایشگاه و 7 مرکزهای معالجوی و 10 خانه‌های استراحتی در منطقه‌های جمهوری در خدمت سیاحان قرار دارد. دایر به امکانیت‌های سیاحی کشور همکارمان اهل‌الدین نورالله گزارش می‌دهد. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан ва пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. дар ин раванд тибқи оморҳои созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқии осиё бахусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру сайёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад гашт. Здравствуйте, меня зовут Ксения. Я из Санкт-Петербурга. Номи ман Ксения, аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ҳастам. Ман бо даъвати дугонаам ба Тоҷикистон омадам ва ҳоло дар ин гӯшаи беҳиштосо қарор дорам. Бори аввал аст ки дар кӯҳҳои зебои Фон қарор дорам. Таассуроти ногуфтанист. Нахустин маротиба аст ки пиряхҳоро дар ин кӯҳҳо дидам. Кӯлҳои мусаффо ҳаст ки инҷо зуд ранг иваз мекунанд. осмони Тоҷикистон софу кабуд аст. ба ман ин писанд омад. бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. ман ба ҳама ҳамватанони худ он аксҳое ки гирифтем нишон медиҳам ва мегӯям ки Тоҷикистон воқеан зебост. одамон дар ин ҷо бениҳоят меҳрубонанд ва ҳамеша барои кӯмак омодаанд. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳии созмони милали муттаҳид буда, ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором, дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар радабандиҳои харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. мо сайёҳатамонро аз Узбекистон оғоз кардем ва инак ба Тоҷикистон омадем. имрӯз мо ба кӯҳгардӣ меравем. муддати 2 рӯз дар хайма буду бош мекунем. хӯрокҳо дар ин ҷо хело болаззатанд. мардуми ин ҷо хело меҳрубонанд. дар куҷое ки моро мебинанд ба меҳмонӣ даъват мекунанд. Тоҷикистон барои ман хело писанд аст. дар пайи дастгириҳо ва имтиёзҳои пешбининамудаи ҳукумати мамлакат ҳавасмандии бахши хусусӣ нисбати фаъолият дар соҳаи сайёҳӣ зиёд гардида, айни замон дар бозори хизматрасонии сайёҳӣ зиёда аз 224 ширкати сайёҳӣ фаъолият намуда истодааст. пеш аз ҳама аз рушди бардавоми ин соҳа дар Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳодат медиҳад. бояд гуфт ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихии омӯзанда буда барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. бо таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар сайёра шароити муфид фароҳам шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешниҳод карда шуд. бори аввал аст ки ман ба ин ҷо меоям. ман бисёр мехостам ба ин ҷо биёям ва кӯҳҳои кишвари зебои шуморо бубинам. имрӯз хеле ҳаловат бурдам. ман дар тааҷҷуб мондам ки шумо чунин одамони хуб ва меҳрубонед ки бо мо бархурди нек доред. воқеан ҳам ҳама мехоҳанд бо мо суҳбат кунанд. дар ҳақиқат ин макон имконияти зиёди сайёҳӣ дорад ва месазад ки ба Тоҷикистон ба дидани чунин манзараҳои ҷолиб биёем. бояд гуфт ки имрӯз дар мамлакат меҳмонхонаҳо бо тамоми шароити муосир барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар хизмати сайёҳон қарор дорад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ зиёд гарданд. гуфтанд ба маврид аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ёфта ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави Тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии
ҷумҳурии тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ мебошад, ин имкон фароҳам овардааст, ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакат ҳамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии тоҷикистонро бо минтақаҳои сайёҳӣ, кӯҳҳои баланди осмонбӯс ва обҳои мусаффояш ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон ва ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурӣ имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар кишвар аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат боз ҳам мукаммал гардонида мешавад. бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат баҳри тақвияти раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ, муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ ба зиёда аз 100 муассисаи таълимии вилояти хатлон техникаҳои насли нави инноватсионии таълимӣ дастрас карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар доираи татбиқи барномаи давлатии ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ барои солҳои 2024-2028 ба зиёда аз 100 муассисаи таҳсилоти умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон таҷҳизоти муосири техникӣ аз ҷумла компютерҳо, тахтаҳои электронии интерактивӣ ва дигар воситаҳои таълимӣ дастрас карда шуд. иқдоми мазкур бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории фонди захиравии президенти мамлакат роҳандозӣ гардида як ҷузъи муҳими сиёсати давлатии рушди соҳаи маориф ба ҳисоб меравад ва ба раванди рақамикунонии муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. таҷҳизоти муосир бо мақсади муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ ва китобхонаҳои электронӣ равона гардида шароити мусоиди таълимро барои хонандагон ва омӯзгорон фароҳам месозад. барномаи амалӣ гардондани технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ барои солҳои 2024-2028 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷумҳурии тоҷикистон амал гарда истодааст ва имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат ва фонди захиравии пешвои муаззами миллат дар вилояти хатлон 446 адад компютер, 67 адад принтер ва 69 адад тахтаи электронӣ проектор ҳамчун тӯҳфа ба муассисаҳои таълимӣ расонида шуда истодааст. дастгоҳу таҷҳизоти дастрасгардида имконият медиҳад ки хонандагон бо усулҳои муосири омӯзиш шинос шаванд, малакаҳои рақамии худро такмил диҳанд ва барои муваффақият дар таҳсил ва зиндагӣ заминаи мустаҳкам гузоранд. ба гуфтаи масъулин татбиқи барномаи мазкур дар 5 соли оянда тамоми муассисаҳои таҳсилоти умумиро бо шабакаи интернетӣ, синфхонаҳои компютерӣ, тахтаҳои электронӣ ва китобхонаҳои рақамӣ фаро хоҳад гирифт. ҳамзамон таъсиси системаи иттилоотии идоракунии соҳаи маориф, платформаҳои таълимии электронӣ аз ҷумла сандуқчаи зулбиё ва таҳияи беш аз 3000 китоби электронӣ ва маводи интерактивӣ аз қадамҳои муҳими дигар дар ин самт ба ҳисоб мераванд. имрӯз ба вилояти хатлон якчанд намудҳои техникаи муосир барои барномаи таълимӣ ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагони ноҳияҳои дурдаст оид ба технологияи муосир мусоидаткунанда оварда шудааст. тавре масъулон иброз менамоянд, тибқи нақша дар оянда ҳамаи муассисаҳои таълимии мамлакат ба шабакаи ягонаи таълимии миллӣ пайваст шуда платформаҳои нави рақамӣ ва маъхазҳои бозии таълимӣ ба хонандагон пешниҳод мегарданд. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ахбор. дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ, ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёди зиёда аз 400 иншоот ҷараён дорад, ки аз ин нишондод сохтмони 154 иншоот дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хоруғ рост меояд. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон муддати 33 соли замони соҳибистиқлоли давлатӣ ин минтақаи мамлакат ба натиҷаҳои баланди созандагӣ ноил гардид. ҳоло вилояти бадахшон бо таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар марҳилаи нави рушд қарор дошта дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35
35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда, сохтмони иншооти таъйиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома дорад. Дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бунёди беш аз 1500 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Дар доираи нақша чорабиниҳои бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хорух иборат аз 301 банд барои бунёд ва барқарор намудани майдончаҳои варзишӣ, китобхона, марказҳои савдо, муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар иншооти аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта таҳия гардида, аз соли 2022 то инҷониб 231 иншооти хурду бузург дар маркази маъмурии вилоят ба истифода дода шуданд. Дар ин самт боз сохтмони чандин иншооти дигар дар маркази вилоят шаҳри Хорух ба нақша гирифта шудааст. ба хотири бозам беҳтар гардондани инфрасохтори шаҳри Хорух ва вусъат додани корҳои бунёдӣ дар тамоми маҳаллаҳои ҳудуди шаҳр имрӯзҳо корҳои ободонию созандагӣ мушоҳида мерасад. соли ҷорӣ дар доираи истиқбол аз ҷашнҳои интизор 12 километрҳои ҳудуди шаҳри Хорух бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чароғон гардид. дар давоми беш аз 33 соли даврони соҳибистиқлолӣ бо талоши пайгиронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инфрасохтори ҳамаи шаҳру нояҳҳои қаламрави ҷумҳурӣ куллан тағйир ёфта, шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ аз ин шумор дар канор нест. дар 33 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба бисёр натиҷаҳои назаррас ноил шуда истодааст. аз ҷумла маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух ба бисёр натиҷаҳо ба бисёр пешрафтҳо ноил гардида истодааст ва имрӯз маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух ба марҳилаи нави рушди худ бисёр гомҳои устувор гузошта истодааст. бо қомат афрохтани чандин иншооти муосир симои маркази вилоят боми ҷаҳонро бозам назаррабо гардонда истодааст. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ахбор. дар ноҳияи Спитамен бо мақсади фарогирии бештари кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ бунёди 3 кӯдакистони нав оғоз гардид. ин имкон медиҳад ки фарогирии кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот таъмин шуда ба мушкилоти мавҷуда нуқта гузошта шавад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. бо назардошти он ки зинаи таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон нақши муҳим дорад, то моҳи сентябри соли равон дар деҳоти Истиқлол, Хуррамзамин ва Тағояки ноҳияи Спитамен бо 3 кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. иқдоми мазкур дар ҳамдастӣ бо соҳибкорони ҳимматбаланд ва саҳмгузории аҳолӣ амалӣ гардида, фарогирии шумораи зиёди кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ имкон фароҳам меорад ки насли наврас дар рӯҳияи баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ба камол расад. ҳоло дар ноҳия дар 12 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ки дар онҳо бештар аз 2300 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст, омӯзиш бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ амалӣ гардида, ҳама намуди машғулият бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ҷолибу хотирмон сурат мегирад. ташкили маҳфилу баргузории машғулияти гуногун дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи Спитамен аз ҷумла дар кӯдакистонҳои рақами 1, 5, 11 ва 14 аз он шаҳодат медиҳад ки аз ҷониби масъулин ба ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. дар асоси барномаву нақшаҳои таълимии Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола мураббияҳо курсҳои махсуси бозомӯзиро хатм менамоянд ва дар раванди таълиму тарбия аз аёният ва воситаҳои техникӣ васеъ истифода мебаранд. соли гузашта дар ноҳияи Спитамен як кӯдакистони нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ айни хол 33.5%-ро ташкил мекунад ки ин бо назардошти марказҳои инкишофи кӯдак мебошад. таъмир ва муҷаҳҳазсозии кӯдакистонҳо бо аёният ва воситаҳои техникӣ низ аз ҷумлаи тадбирҳоест ки ҳамасола дар доираи нақшаи чорабиниҳо бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамен амалӣ карда мешавад. дар робита ба амалӣ намудани барномаи давлатии рушди соҳаи тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 ҷиҳати дастрасии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ ҳамзамон дар назди
مؤسسه‌های تحصیلات عمومی ناحیه سپیتامن مرکزهای انکشاف کودک تأسیس داده شده است. همه مرکزهای انکشاف کودک با عیانیت و لوازمات ضروری تعلیم و تربیت تأمین می‌باشند. در نزد 37 مؤسسه تعلیمی 114 گروه مرکزی انکشافی کودک تشکیل کرده شده. عین زمان در مرکزهای انکشافی کودک 2641 نفر کودکان به تعلیم تربیت فرا گرفته شدند. مسئولین شعبه معارف ابراز داشتند که در دوام 5 سال آینده با مبلغ‌گذاری مقامات دولتی و سهمگذاری صاحبکاران و اهالی بنیاد کودکستان‌ها در دهات ناحیه وسعت یافته فراگیری کودکان به زینه تحصیلات تا مکتبی به بیشتر از 50% برابر می‌گردد. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ناحیه سپیتامن، اخبار. 35 سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه دیوشتیچ باشندگان این منطقه با دستاوردهای خاصه استقبال خواهند گرفت. به این مناسبت کارهای سازندگی و آبادانی در شهرک و دهات ناحیه با سرعت ادامه داشته مردم با روحیه بلندی میهندوستی برای آبادی یک گوشه دیار حصه گذارند. گزارشی خبرنگاران ما. در عرفیت میگویند که راه و باغ بنیاد نمودن از جمله عملهای نجیب انسانی به شمار رفته برای نسل‌های من بعد 10 سالها خدمت خواهد نمود. ساکنان و صاحبکاران و پیران روزگار دیده دهه راستراوت جماعت دهات راستراوت که یکی از دهه‌های کلانترین و دوردستترین جماعت محسوب یافته 70 کیلومتر دور از مرکز ناحیه دیوشتیچ قرار دارد، در دایره استقبال سزاوار از جشن فرخنده و مکرم 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان دست به آبادانی سازندگی و منفرش‌سازی راه کلان نقلیاتگرد راستراوت قلعه دست زدند. اهالی مهنتکش و آبادگر و صاحبکاران برون مرزی و داخلی دهه راستراوت بعد انجام تخت و هموارسازی 21 کیلومتر راههای دشوارگذر و تعمیر و ترمیم جاری که زمستان سال 2024 به اجرا رسانیده بودند، امروز با متحدی و سرجمعی و فضای صلح و ثبات سراسری و منفرش‌سازی بیش از 10 کیلومتر راه اهمیت محلی داشته راستراوت قلعه دست آغاز بخشیدند. در این زمینه اهالی و صاحبکاران هدایت‌های دوربینانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را اساسی فعالیت خیش قرار داده به جای ادای حج عمره و فرضی مبلغ‌های غون کرده خیش را به آبادانی سازندگی و منفرش‌سازی راه‌های کلانی بین دهوی مصرف نموده ایستادند. طور ساکنان ابراز داشتند دستگیری سیاست اجتماعی رهبریت عالی مملکت و آبادانی سازندگی در دهه راستراوت ناحیه دیوشتیچ از خرج بیهوده مبلغ‌ها در طی معرکه‌های پردبدبه و سفری دوباره و سه باره به حج عمره و فرضی بالا می‌ایستد. از همین خاطر اهالی آبادگری دهه راستراوت در حشر عمومی منفرش‌سازی راه محل زیست خیش با حس بلند سازندگی شرکت ورزیده رویداد مذکور را تاریخی و فراموش نشونده نامیدند. قید گردید که منفرش‌گردانی بیش از 10 کیلومتر با پهنایی 5 متر راه دهه راستراوت قلعه دست را متخصصان صاحب تجربه جمعیت دارای مسئولیت محدود خوجند راهساز بر عهده داشته توسط تکنیک‌های معاصر و گرانوزن و پخش و سفته کننده راه‌های جوابگوی به معیارهای بین‌المللی به سامان رسانیده ایستادند. اقدام راه‌اندازی گردیدن اهالی دهه راستراوت نشانه فرهنگ بلند انسان دوستی و محبت به دولت و ملت محسوب یافته در این برابر با آبادانی یک گوشه دیار که نامش تاجیکستان است مساعدت عملی می نماید. فردوس عمروف، مضبوط بابازاده، آرزو معروفوف، ناحیه دیوشتیچ، اخبار. کیرمک‌پروری یکی از شغل‌های دیرینه مردم تاجیک به شمار رفته با استحصال این اشیاء خام در مملکت توجه خاص ظاهر می‌گردد. فراهم بودن شرایط در این سمت ساکنان را امکان می‌دهد که همساله استحصال پیله را افزون نمایند. این زمان معرکه پیله‌سپاری در ناحیه شهریتوس ولایت ختلون آغاز گردیده است. کیرمک‌پروران ناحیه شهریتوس با استفاده از امکانیت‌های موجوده و آب و هوای مساعد در مقیاس ولایت ختلان اولین شده سپاریدن پیله را به نقطه‌های قبول شروع نمودند. طور گفته شد اینک هفته دوم است که خوجگیداران از گرد و اطراف ناحیه پیله استحصال نمودهشان را به نقطه قبول آورده تا امروز از 19 تن و 800 کیلوگرم نقشه دورنما نزدیک به 5 تن آن را جمع‌آوری نمودند. در ناحیه طبق نقشه 600 قطعه تخم کیرمک به ساکنان دسترس گردیده در نتیجه خوب به راه ماندن پرورش آن امروزها حاصل خوشصفت و دلخواه به دست آورده و کارخانه قبول جمعیت سهامی کشوده پیله تاجیک در ناحیه شهریتوس سپاریده ایستادند. طور مسئولین کارخانه اطلاع دادند همساله برای سری وقت و با صفت اجرا نمودن دورنمای استحصال پیله ساکنان با اشیا و لوازمات ضروری پرورش کیرمک تامین کرده شده دسترنج آنها با نرخ دلخواه پرداخت کرده می شوند.
имсол дурнамои 3 соли пила 19 тонна 800 то ба ҳол 4 тонна 600 ҷамъоварӣ кардем. қариб 25% нақшара дар бар мегирад. 20 сум пардохт карда истем. имсол порсол 18 сум буд, имсол 20 сум, перор сол 15 буд. ҳавасмандӣ зиёда нисбати пилада. ҳамин аст ки сокинони ноҳия барои ривоҷ бахшидани самти кирмакпарварӣ ҳавасмандӣ зиёд дошта бо гирифтани ҳосили баланд дар таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ин ашёи хом саҳми муносиб мегузоранд. ҷамъияти саҳомии кушодаи пиллаи тоҷик ба хотири рӯҳбаланд гардонидани кирмакпарварон ҳар мавсим дар ҷанбасти дурнамои 3 солӣ нафарони пешсафи соҳаро бо тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ намуда бо ин васила ҷалби сокинонро дар рушд бахшидани ин самти муҳими кори кишоварзӣ бештар месозанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. имрӯзо аҳли заҳмати ноҳияи Ховалин бо истифода аз ҳавои мусоид бештар дар саҳроянд. кишоварзон дар майдони беш аз 150 гектар замини корам картошка кишт намуда, ҳоло раванди корҳо дар ин самт идома дорад. гузориши ҳамкорони мо. имрӯзҳо дар ҳама гуна шаклҳои хоҷагидории ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳияи Хуалинг маъракаи кишти картошка бо маром ҷараён дорад. бо дар назардошти дарёфти манфиати иқтисодӣ ва таъмини сокинон бо ин нав зироат, кишоварзон талош намуда истоданд ки ҳарчи зудтар дунаморо таъмин ва майдони кишти онро сол аз сол васеътар намоянд. айни ҳол кишти картошка дар хоҷагии деҳқонии Холиён воқеъ дар дараи мухтори ҷамъияти деҳоти ҷонбахти ноҳияи Хуалинг бо истифода аз техникаву мошиналоти кишоварзӣ ва риояи талаботи қоидаҳои агротехникӣ идома дошта, ин омилро мутахассисон ба вусати маъракаи кишт ва бо сифат анҷом додани он хуб арзёбӣ менамоянд. чунин тадбир дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия бо тавсияу маслиҳатҳои олимону мутахассисон ва таҷрибаи илман асоснок ба роҳ монда мешавад. дар ноҳия 1277 хоҷагӣ деҳқонӣ фаъолият мекунад. 605 гектар нақшаи дурнамои кишти картошка пешбинӣ гардидааст ки айни замон бошад дар майдони зиёда аз 150 гектар кишти картошка гузаронда шудааст. баробарони хоҷагии деҳқонӣ ва деҳқонон тамоми намуди агротехникаи кишоварзиро ба роҳ монда истодаанд. қариб зиёда аз 70% хоҷагии деҳқонӣ ба техникаи кишоварзӣ таъминанд. оду ҳавои ноҳия барои кишт намудани зироатҳои кишоварзӣ мусоид мебошад. дастрасии пурраи тухмиҳои аълосифат ва нуриҳои минералӣ, инчунин техникаву мошиналоти кишоварзӣ рӯҳияи меҳнатдӯстии заҳматкашони ин хоҷагиро баланд бардошта, онҳо умедворанд ки ҳосили фаровони зироати барангпарваридаашонро ба даст меоранд. ба иттилои масъулон, майдони умумии заминҳои хоҷагии деҳқонии Холиёни ноҳияи Хуалинг беш аз 3 гектарро ташкил дода, хоҷагидорон дар майдони 1,5 гектари он навъи тухмии картошкаи исмиро корида истоданд. дар боқимонда заминҳои хоҷагӣ бошад, заҳматкашон ғаллаву обчакорӣ намуданд. хоҷагидорони ноҳияи Хуалинг мақсад доранд ки бо истифодаи самараноки ҳар порча замини корами обӣ ба гирифтани ҳосили баланд ноил гардида сатҳи рӯзгори хешро беҳтар ва бозори истеъмолиро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин намоянд. Анваршоҳ Саидализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Хуалинг, Ахбор. бо дигар хабаргузоришҳо мо шуморо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. бинандаҳои азиз, хайр саломат бошед.